баробари ман даже наметони тахидан натони ки чӣ кори каем дӯсти бахил нестай ия камай Короче, что намислит рид ба и темаш? Мы гзашта лижа шумура мекадем титопит. Мы мезанем мере финала, мегире финала. Она как гира съемкаша парту я рих, бля. салому алейкум тамошобинони гиромӣ барномаи Rap News ва кадом мехоҳад бисони кор кунад поён дар номера дар телеграмаш муроҷиат кунед бисони мефаҳмонатон чӣ хел кор мекунед ва рафтем акнун барои рехтани мӯи сар ғафз кардани риши худ ё ин ки шумо хароб ҳастед мехоҳед фарбе шавед ё ин ки шумо фарбе ҳастед мехоҳед хароб шавед ё ин ки қадди шумо паст асту мехоҳед қадди худро баланд кунед ё ин ки сафедшавии пӯсти бадан доред ё ин ки дигар бемориҳои пӯсти бадан доред пас ба шумо маҳсулотҳои софсавдо ёрӣ мерасонад барои дастрас кардан ба рақамҳои дар рӯи экран буда муроҷиат кунед доставка дар шаҳри Москва ва Санкт Петербург муддати 24 соат ва барои дигар шаҳрҳо бошад доставка 3 рӯз аз номи канали мо гап занед ба шумо тахфиф карда мешавад нигер занг гирифт аъзои хезе 2020 иштирокчии батли 6-1 против навик МС шеринари бадахшӣ занг гирифт ва ба ӯ хушбахтира орзумандему соҳиби фарзандои солиму шокина Вот тут этого нигера. Этот. Твой же есть твой. Кто это? Кто это? Кто этот красавчик? Ну что-нибудь скажи. Что хочешь сказать? Короче, вот такие. аниқши драли қадиш батл питер кира мебара мирзо яъне мирзо шоу яъне алек дасторизаш билета сурат гирифтагие ки дар ӯ ҷанасагие ки питер минск мераванд шаҳри минск ба ёҷа питер мераванд ба фикрам ва дар батли ралик напарники ралик яъне ёрдамчии ралик ба фикрам мирзо мешава мирзо мераи батлаи пеши тамошо мекунӣ яка атмосферара то дига хел бо мебинӣ Street Stars яқубча видео кард ва клипи гизалашона пешкаши шумо кард марҳамат видеоша тамошо кунед Маечка да коридор набудам е акмерасым ҳамата чизе ки мебинад чишмо менависа қалам да корупори номар донестеса тамағам номи фақирора магирана буравам оқипадорои паси ғамы дар ҷавам ая валди ушод Снат Шарипов қоил шид ва гуфт ки чемаю сумера ки да батли радиошон расход кард лучи да бачаҳакои талантдори нав расход мекард ва репи тоҷикиро пеш мебурд чунки ба ӯ сум метонист қариб 100 нафар репери навичока ёрдам кунад ва талантшона боя буротар мукаммал бигардонад чакои талантдора дастгирӣ мекунед дига и реперои насиб ма дар оҷа иншоалло бирам ма дар оҷа бирам кастинг мегзаронам мирза N1 ҷураи Снат Шарипов видео кард ва гуфт ки Снат Шарипов кори хуб кард ва против Шон гап зад ки вай бояд ин кор намекард гапҳои безеб гуфт ва гуфт ки вай балаболи дигар шака бигира видеора партоя уже мо медонем вай кие Снат мардаки кард фаҳмидед короче что намислит рид ба и темаш вай балаболуш буромада сиёнка карда ба гуфти худаш анака гира сиёнкаша парту я рих бля бачае ки нави кидач кард ва нави каммар гуфт хати Снат Шарипов прямой эфир да иштирок кардам ва Снат Шарипов гуфт ки мақсади ту подписик ҷамъ кардан буд просмотр гирифтан буд Снат гуфт ҳо гуфт баъд чӣ ба гирифти дардш дорӣ аловуш дадӣ ки Снат гуфт ки агар ки райдера ма бахшиш мепирсид ман видеора мебировардам не ки ӯ барои гапҳои задагиш барои оилара расидан бахшиш ки напирсид ма батлшона алов задам ва огоҳ кардам бачара ки ости қати шонемси рафта омад дорӣ ҳамкорӣ дорӣ эҳтиёт кун барои ки маро подводит кардагия ва метавона тарам подводит куна мақсад ки видео кади гуфти ки масалан ман сума задагиам ихеле кардагиам ман ба хотири подписчик кардастам ба хотири лайк кардастам мақсад чӣ ба ка ҳини аловзана дамира фикр накин ман фикр кардам чӣ ба накардам ман фикр кардам ки чӣ ба ки ваё да адреси ма да семьяи ма задиват мекардян маро ҳақорат мекардян ман хаб месодам мақсади гап намешнака мақсад ягон наводи дигар мефаҳмондиам райдера не охи ман гуфтам ки ма броя бахш пурса ма батла мепартом ништяга ама туғуре просто ама одаме кере ҳам ки мешата шон как акай бародар
ами каме гумтаке эҳтиёт бош тамом не акама шон шатна айралик шата ай навик шата худагӣ мака не акама мисол ма кор надорам ма отношение шумо қатиба чӣ ҳастай нестай ма давай чӣ надорам брат ты қатиё одам акагӣ дори додарӣ дори ма кордор нестам отношение ма лично қатиа ма одам портил чидагай ма лично ма одам да мақсад не навис дорам тамом ма астанис да дига тамом кордор нестам ты да барори кор брат короче кому чӣ мегӯянд ша муваффақият да брат Сынат инам бачаҳо дастониян барои дастгирӣ агар ки дастгиришон кунӣ ё нафсшон калон нестанд ва благодарниян нигаҳ ки чӣ хел результат медиҳад Румоли сару чётки ба киртай танат ту механди ама фанати анаму хандат Димаста треки навша камтаракша сторис кард дар инстаграмаш беха ба гитара чизе дод задестай зур баромад кадивуне ки ай касе грехте сабди чукоке сабди тесез бартани годори ягон ҷои браки ягон кас сир навша боша конкретно бихон чтобы кайф кунӣ И попробовать снять маски нету дел до той массы Карлион соли 2018 да мошини райдер да бараш ҷалода фристайл кардесай ва мега ки оли мебинем ки ТЖК аймо мешава ва Тоҷикистон да мо қоил мешава бале қоил шид чунки ҳози вес Тоҷикистон трекои Карлион барона гӯш кардеста далершода айфон дар кор будай ва мега айфон ту даст намезеба лучи ма даптеш ма прямой эфир қатия русо бикунам кор дига надори ты ғамзада зепер шароити студиягирам надошта боша неки трекоша гӯш кунин качестваша ва даводавша бинен барои трек тайёр кунӣ арӯз да метонинам хеле дис бизанӣ чтобы таъсириш куна эмигрант да видеош мега ки рӯзҳои наздик яъне скоро ма нишонтон метам батли ҳақиқи хелияй хел мекунем ягон девона да вызов мепартоя ва ӯ вызовша қабул намекуна ва ягон касам пайдо намешава и батла ташкил куна барои ҳамун лучи да лигаи рептиҷа иштирок кун таланта нишон мете бинам бачаку скоро батли қира ҳаматон да нишон метам чияй интизор бошед Фавик клип батл бировард хати далершо ва даоҷа гуфтанд ки барои чӣ дикас батл намекунанд ва ҷорагишон як қопча эксперимента гузаштай ва бо мустаҳкамтар шидай ва бо бисёр бачаакора подводит ки естан попушиёшон нишон доисан чӣ хелиян домашниёшон нишон доисан чӣ хелиян ва як қопча видео ай тарафи Фавик Давай, Джанго, молодец. Салом алейк, чорта рафта чихе идо дарам бояд бғалта дафта Дӯсти бахил нестай и акамай азик бареб вайн кардесай ва агар надонем кияй ва чико мекуна бинин бо чико карда метавона ҳозир як каса нишонтон метавам одамое ки реп пеш гӯш мекардан бояд шиносанашон зепе чо кади брат треки навахай намонди бо он хел силкаша ямоном видео хиша бамби Magadão Vani Nalbo, yeah, Magadão Vani Nalbo. No. You can't have that. вақте ки ҷуръат арӯста файрод мекуна ва мехоҳад дар бораи ты гап зана ва туғриш мекуна ва ту мебинӣ сард вайрон мешава ӯчами корро накунед ман охириш дар неки як чиза нафаҳмидам яъне хеле телефон мондагӣ буд сурати вай дар инстаграм дид дар публикатсияш ва дар таги вай номраи духтанасе буд ки гирифт хеле нигаҳ кард номроша зад телефон кард барои ама ҳамҷаша камтарак фаҳмонем ки ӯ номрора якҷо гирифт ва дига бачаҳко ҳами корро накунанд арӯсошона бигӯянд ки номрошона дар таги публикатсияшон намонад реперои олдскули тоҷик любой чиро ба занҷабил мехӯрад масев занҷабил хади бо дига химезана
Баха 84 да студияи HM Records треки Мардиву Мардаки хон рӯзои наздик пешкаштон мекунад ва Ҳасан Мадудов Макса кидат кард. Чӣ гирифт бурд пеш хонашон гуфт давай хай ма почон тарҷида ма хона мерам. И треки Баха 84 точно барои видео тааллуқ надора. Шаб хуш душанбе. Брачка. Без куҷо рафтеси мана куҷо будеси? Куҷо хи? Лай брачка куҷо рафтеси шо? Рафтем. Мана ки хуб рафтем. Биё ба шо бегзорам. Рафтем охи? Куҷа биё? Хай куҷо брачка? Бовар ки гап нест ҳазур Раҳмат ака ях кадом мегидан наскиён тари оши то хонаро варди Раҳмат пага мебинем ака. Шонахед қоил шид ки ваъдао результат Я петуха шоти мо кор када уҷа бабло бо реклама кадестаки батиши мо буд фупло. Дар бораи фристайлишон камтар гап занем бароям дар иҷа текстомо навистам ва мехоҳам ёра бугум барое ки ёра ҳама шаб бояд через амиҷа хондаги буги киш тоби точ в точиш паиш рост бигира барое ки хел метонам ягон гапшап пропускат кунам ва фристайлиш дар бораи раликай барое ки компот шоколад мевагӣ мега яъне метавонад қайқа падёб боша. Дар бораи MB ки MB-ра мега ки бо як кас мега ки агар дар Питер батл мекарден медиден чӣ кортон мекард мега хайна мерем куба чӣ кор мекунанд ки и ответи хиратмандона нест и ответе нестай ки ӯ хеле ки хита нишон метии мардак хели и ответи ӯ хеле нест агар ай рӯи кӯча бигирем ӯ корира кардагӣ ту бояд хеле ответ нади хай окей ма ба кӯча кор надорам. Ва нашод петухо мега ки бисёр видео кардестен бисёр ҳарчи гуфтестен ва ман хаб карда наметавонам бояд бугум. Ва муҳтарам Шаҳбоз муҳтарам Шон муҳтарам Мозгиреб муҳтарам одаме ки ҳама вақт медонад чӣ бага ва ҳама вақт дигарро гунаҳгорана номардана мирғана петухана гишнаана нодидан ва танҳо ту ҳақиқата мебиниву безор шуда хаб кардана ва тра шанс наметан ки гап зани. Фристайлот брат ё қофияош грамматически хатоан ё ки қофияоша маҳкам намекунӣ. Мисол гӯш кун текстои хитан дар мо фристайлот ҳамое ки тонистем то куҷое ки олам будак тоҷике ки мо нома расондум дар гӯшаш. Бо як бор дига мехонам ҳамое ки тонистем то куҷое ки олам будак тоҷике ки мо нома расондум дар гӯшаш ҳамое ки мумкин ма ҳеҷ вақт нашам фаромӯшаш. Бародар ту худ медонӣ ки грамматика чи ай яъне замони оянда ҳозира гузашта ҳаст ва ин чизоро хато кардан мантиқи ҷумлат аз байн меравад яъне ту фристайлота мисраҳоша чизе дар калад меояд лиш би рифмара маҳкам кунӣ любой чӣ мегӯй грамматикара вообще признават намекунӣ ки мантиқан ҳами гапот нодурустанд. Мумкин оз мухлисош бага ки зато мо фаҳмидем чӣ мега охи репер грамматикара бояд риоя куна охи на як бор дига ҳамое ки тонистем то куҷое ки олам будак тоҷике ки мо нома расондум дар гӯшаш мо нома расондум дар гӯшаш аввал мо мега яъне чанд кас шакли ҷамъ нома расондум дар гӯшаш хай окей ҳамое ки мумкин ки ҳеҷ вақт нашам фаромӯшаш фаромӯшаш яъне чизеро ки ӯ худаш фаромӯш кардагиай а ту да ӯ фаромӯш мешавӣ фаромӯшаш точно намешавӣ. Окей иша мегем и граммати тоҷикии навай брат майли хайна бо фристайлора қофияша маҳкам намекунӣ просто гап заисай ки бисёртар тура меган ки ту мазмуни гап дорӣ ва ман барои чӣ хеле кайсам ки мазмуни гап ҳамияй яъне мантиқан философия ҳамияй яъне калимаро любой хел чӣ мега брат ту фристайл карда наметонӣ лучи фристайл нагӯ бигӯ ки ман дар тори бит гап мезанам бита намехапам охи ман просто дар тори бит гап мезанам баъд даст ля видео кунам бага Шон МС дар репи тоҷикӣ бояд навигарӣ овард бит минусовкара мемона дар ториш бе қофия гап мезанам баъд мо бигем ва
комментарийшикот мухлесот да комментарий менависанд ки шон полай яъне ҳар рӯз навигарӣ овардесай бо гапора чикор мекуна дина қуш мекуна ай дин истифода мебара яъне мега ки худованд мара иззат додагиай яъне ӯ даъво дора ки ҳамаи чизеро ки кардестай чизеро десай ура худованд ба розигии худованд шидесай окей бале любой чиз ба розигии худованд ҳатто барг ба розигии худованд намеҷунба бале ин гапи 100% лекин фиръавнам як қопча чӣ дошт ёки яҳудиёву насрониё ҳамашон ёки мусулмоное буданд ки аз бои бад шиданшон аз дин рӯ гардондан агар нашод ислом бигем мо ҳақ надорем иминами чизомона дар ислом куш кунем хеле комментаторшико бисёр шунависанд ки илтимос дина илтимос чизои муқаддаса дар забони истифода набарем барои ки брат и лицемерияй яъне ту медонӣ ки дин дар бораш гап занӣ одамо наметавонанд ягон гапат бигӯянд барои ки ту мегӯӣ ки хайр намемонем ха гапам бигем монанде ки ман дар бораи зардинамӯ гуфта будам ки ту вроди даъво мекунӣ аюсуник дар зардинамӯ гуфта мо шума пиёну ман ура дӯст медорам дар комментария ман нависанд ки зато ба и гапаш метавонад чандин нафарро ай роҳ бигардона ёки дар бораи масҷидо хо ҳақиқат гап зада будӣ ман гап зада будам мухлисот навистанд ки зато и гап шиқати чанд одама ба роҳи рост мебара ман оли надидам ки ҳамун чанд одама ахорат накунанд ту чанд одама агар ки ба роҳи рост мебурдӣ ва ё ахорат намекарданд вообще намедромада мухлисот кам мешид рӯз то рӯз мухлисот бисёр шидест значит чанд одама иҷо набурдестанд яъне хеле даъво мекунӣ ки ман ҳамада мухлиси бисёр дорам ва ҳамаи мухлиси бисёр гуфти ҳамун бо дига комментаторшикои худат дар ҳамун мухлисои худат ки ваёрам дар ҳамин гуноҳе ки худат кардесай ваё қушанд ранги мара мегӯянд ки ту реп шон я реп мехонад ту репи тоҷикӣ вес репероанда ту брато ай ҳамада мухлиси бисёр ки дора ай ҳамада халқа дар ҳамин роҳ ки бисёр бурдестай хитон ҷавоб додагин агар бигӯед не шонестай хато мекунед якум ҷо шонай яъне шонай ҳамада мухлиси бисёр дора ва ин қадар халқа ба роҳи норост бурдан ин шонай баъд муҳим зато хеле кор намекунем қофияра просто так чтобы лиш би қофия буд шава мантиқа шикастан нодурустай баъд ҳақиқат гуфта чиро дар назар дорем мисол шон мега ки мара номардан ва ё мара кидат кардан ва ё мара хеле кам ва ё маро хеле кам ва бисёр гапҳода мегӯянд ки дунё шархуфалакай осиё ба навбатай ягон чӣ ба розигии худо намешава яъне тура кидат кардан и ба розигии худоай тура пас задан и ба розигии худоай тура дар ягон ҷо мондан и ба розигии худоай ва тура подставит кардан и ба розигии худоай яъне ту ҳамин корҳоро кардагӣ ки зиндагӣ нишон медиҳад ки вот пасматри чӣ хел будами одаме ки ҳамин корро нисбаташ кардӣ ва нисбати ту мекунанд ва агар ки ту бо ноид кунӣ ки мара хеле карданд значит то олиам асазнават накардай ки понимать чон кунӣ яъне ӯ вақте ки ту ҳамун корро кардӣ ту причина доштӣ ва мехостӣ тура понимать кунанд ва имрӯз нисбати ту кардан ва ту причина намефаҳмиам причиное ки ам вақт доштӣ барои ҳамун брат зачем тебе это лучше фристайл накар ва мо мегӯем дар репи тоҷикӣ як чизи навигарӣ нав медорӣ ки 10 сол баъд мега ки шон дар реп як чизи навигарӣ биромад хай инами қадар гап задагим ва мегзарем ба мавзӯи дигар компот шоколад мевагӣ батиши модар питер мегузаштан иҷа шумора мекардем титопит шнабс дар бораи мардиву номардӣ як треки нав кардай номус ҳурмат хип-хоп равия сум папса автоҷун авария тирамо буҷ десете сар бидрои трека гӯш кар ки сирокш мегзара кеш да концерти мастер сура шхеле ки ака исмоил мега рӯзи ҳаматон беҳтарин мешавад ба ҳамун шарте ки кинаву бадбиниву аламотона як тараф мемонин зиндагӣ кардана сар мекунӣ. Ассаламу алейкум, друзья мои. Хотел поделиться с вами прекрасной новостью. Новость заключается в том, что буквально завтра у вас все будет хорошо.
Кешер брат намешавам хеле трекои тоҷикиро бисёртар кунем ва давом бидиҳам ин корро. Кортеза ки ҷои сир кадиям. Три падземка хӯрай мери. Але чӣ гуфтани? Мужик да курпача меёре ки курпача надошта. Короче, чао дай намҷа хо мерава. Ями хонай навитай, хонай мо дасве чӣ бисёрай. Чо кадия мужик? Кадаме ки ҳамин ёрдам додани ҳамҷа рақамои карта ҳамин ягон симпате. Барон Аймансур Негматов розӣ нест барои реклама накарданаш. Чӣ ба тиқа меззақӣ? Чего реклама накарди? Сатсимозне ошхиро авари, десатсим да мехирем ва реклама. Сарзиме. Ты чӣ мехоҳӣ ман? Мана кам спонсори дамон басай. Махачи ғамзада. Часть 1. Ралик брат, бисёр бад живой кадистай ва илтимос падходои шона нака, барои ки шон уже 1 соли охир фақат живой кадистай, рӯзои наздик меброя, ждат кинени хеле кинем, як куплеча мехона, тамом дига аз байн мерава, намеброра. Ин маъноиро дорад ки вай просто видео мекуна, чтобы ҳамун контракта иҷро куна ва сумша бигира ва хеле баъд бо як барнома мекунем дар шуди тема гап мезанем ва чӣ гуфтанем ралик туда илтимос чӣ живое мекунӣ гуфтиш меброриш брориш ҳамин чиз тра уже статуста дигар мекуна барои ки ту последнее время ма видеота тамошо дорам савол ҷавоб мекунен реально адекватни саволҳоро ҷавоб метӣ ай савол намегрезӣ да савол наметӣ ҳамин чизе аста ҳамуро ҷавоб метӣ уже респекти манам хеле тайёре брат медонам респекти ма туда дар кор нестай но ма ҳамин корро правилни медонам ки ҳамин чизе аст ҳамуро бугӯи хиёл мекунам дига ояндадам зурд намеояд худта противоречит намекунӣ рехтагиай барои истифодаву кидата неки ту соф аёд наброр ишқи ча моҳи осмонам кай фасонода фасонам ақин нести неки задаи да ҷонам ёҳуй кунера ҳатто хонамо нарафтатонам дая таҷик еду на ҷип ман хеле буд ба фикрам буд тамоша тамошок ҳамаш барои моай Макс 98 як видео карда мега духтаракои бу мекунанд илтимос бу накунен бу кардан ду қисмда ҷудо мешава аз рӯи беаҳамият мешава ва аз рӯи ки як кас биниш чувствителен бадай мо одами чувствителен да гуфтанем ки агар ки любой ҷуда любой кас бу куна бидрои бу куна значит мозгда чӣ проблемае дора ва бинид чувствительнее ва любой бура бо зиёд мекуна паша филм месоза в общем зарби 200-300 мекуна ами кор фикр мекунам и камтарак хели такаббурия барои ки барои чӣ такаббурия барои ки бисёри инсоно бу кардан ва ман мегӯям одамое ки саршона намешаванд одаме ки сарша мешояд ки бу мекуна ӯ ягон аъзои баданша ё ягон органаш касал баданша гувоҳӣ медиҳад ҳамин чизо метавонанд одам букуна барои ҳамун пеша як каса ягон чида обвинит кардан аввал хушӯ нигаҳ ки траектория бикаш хат бикаш баъд обвинит ки як рӯз не як рӯз яке бо ягон бани чувствительни баъд ботр ҳам хеле тӯҳмат накуна ё ки ҳар кас хиёл мекуна вай бу намекуна ҳар кас мега бу мекуна яъне иш ё баниш чувствительне ё уж баниш кындае тумчай баниш вообще ягон чиро чувстват намекуна барои ҳамун и чизои нозукан ва эҳтиёт кунем бачако. Обращение ко всем девушкам, которые воняют по-братски. Не воняйте, а? 11 даи қадар вақти бепулиш даи қадар бетағаббузиш читкаша ништякка читкада будай рэп блюз ёки блюз рэп ай тарафи SWS West SWS West чемпиони лигаи Питер батли лигаи Питер ҳамаи ҷои ништяк баромад кардагиша пешниҳоди шумо кард райдер ба забони русӣ бомбараш дад кунем Строчка за строчкой, идем вперед, есть план,
фавик марио звер хонаи тарсончак даромада. Ҳама историаш тамошо кунед обязательно. Бародарони навҷа звер қати квести ваҳдат омадем. Ози яки соқ саломатим шукронаи худо ак бо баъди ҷам соқ саломат буроем. Инаи бачако дириндан ози медурем квест намедонам ак чӣ гап меша. Хай бо буроем ашушениёра мегем. Я имзо мошеда. Қарза инои мо нагирам. Короче, имзо мекардай ба медромада. Файк имзо монеста хонашона. Бори моне. Хай имзо ра бинай. Файк хонашона имзо монеста. Чия? Имзо ра бахдо. Коля брат. Медонам ози типа ҳақиқат мегӯй, андеграунд мегӯй, типа ту чизе ҳасте ҳамро гуфтесай, ту жёсткӣ, ту зазор надорӣ. Лек таърихи репи тоҷик яъне ами 10 сола ва 15 солаш як чиза доказат кард ки любой одаме ки ай мардакӣ ай ҳақиқат ай любое чӣ баромад мекуна худаш да ҳама ботлоқ меғута ва бародароиш пайдо мешаванд ки бо секретҳои худша да ҳама фош мекунанд. Баъд ҳамон вақт худат мефаҳмӣ ки ай дигаро ягон фарқият надорӣ. Лучи ҳамин кора эҳтиётона бикӣ ва гапҳоеро бизан ки ояндада ту уверенӣ ки ҳамвора намекунӣ. Лекин агар ки ояндада бикунӣ, значит бо як промахи дига дар репи тоҷик ҳисобай. Акнун бахши диловара сар мекунем. Шуви брат. Басай Рама. Шуви. И бош лаҳҷаи необычный хати рэп хондак. Мехуна деву наша и мусиқи мала бойша мебара то хунаша. Бирён пешвозам гирен миён полушёр полупиён. Аха. Да любой куча, да кучаи ма, да кучаи ту репи мазиндай. Исмаил ами гапора гуфта ҳама хиёл мекунанд ки душанбе ё ки шаҳрҳои тоҷикистона дар назар дора. Лек ини толка душанбе дабдай даже питердам дахл дора барои ки бачакҳоро бинин чихе да кучашон репи Исмаил Зиндай ва ништяк баромад доранд. Шахр баъди ин қадар таҳдидҳо формати навқати трекоша пешкаш кардесай. Яке аз хислатҳои зур ҳамияе ки любой муноқишада агар ки ту хаб бошӣ, ту победитель ҳисобӣ. Агар ки шахр ответ битӣ, ту ҳам бой додӣ. Ба фикрам уже я ответ додӣ, зо нича рафсай, на лаонли бой додаген, на ту ози ҳартон баробар зарар дагин. Агар ки бо ответ битен, иконаш зарари сахтон дора, барои ҳамун лучи карьератона давом биден. Реально не то, а вақти дил табой метини ки вай шумат мебина. Алик. Бахранги пештара намешем просто ҳарфи хоҳиши дил. Амия ки биёя. Репи тоҷикӣ да мирғ пухтестан, жёстки диск дар додестан, диск задестан, ай группа сир доранд, не ки рафас атмосфераи худаш дай. Холовский. Треки наум бурак. Как минимум, ты должен знать, чё ей не хватает. Вахто кайф мекунем нам хели мотивода. Ҷовид хиёл мекунем ремикс кардё ки ҳамҷа ята бит лишния, камро як хушутар маъни дод ки. Кеш ғаму ҳасрата фуромӯш накарда будай. гӯш ки пушти асаб нахез ки гаренид мекунам. хеле формати треко где-то солои 2010 да мегзашт. Барои ҳамун бародар да гуфтаним кадомем репа хондай илтимос брат ақорат нака ки хеле да якам проблема мешава. Репи тоҷикӣ айрӯинам хеле ақорат хеле пас рафта буд ва камтарак тозаш кардем. Гуфтани ҳамора дига хеле бугуне ки илтимос ақорат нака, открит ақорат кардан и беаҳамият будан ва бемасъулият будани ҳамун репера нишон медиҳад. Зод рӯз муборак Делай, Дилшод, финалисти батлери сол 2019 ва четвертфиналисти батлери сол 2020.
дар треки хондагит зиёдаи сад зазор ту пазор ба азоб вай буд барномаи имрӯзаи мо хай